ҳамидорон азиз салом алайкум. Мо қарор дорем дар деҳаи тудаи шаҳри Ҳисор дар боғи Акаи Рустам. ин себро дидам ман, як себи аҷоиб. ин себ ба ҳамин самаренка бал салакак монанд аст, лекин самаренка нест, симеренка нест. ина бинед, ин себ бисёр себи босифат будааст. навдаҳошо бинед, аз бастана ҳамхел хоб рафтагӣ дар рӯи замин ва калон калон мешудааст. мана бинед, ҳама себ калон калон. номашро ман намедонам. Акаи Рустам гуфтанд ки ин аз Қирғизистон омадагӣ ва соли гузашта 2 тонн додагӣ будааст. нархашро гӯям 10 сумӣ ба фурӯш рафтааст. яъне ки моли хуб ҳамон вақт харидорашро меёбад, нархашро меёбад. дидед, мана ҳава анамҷа нишон диҳам, анам дарахтро бинед, чил сар то по себ бастагӣ, ҳама навдачаҳакош хам задагӣ, ҳатто навда шикастааст. ана бинед, ҳатто навда шикастааст. ана ин себҳои хушсифат, килм задагӣ нест, дору кардагианд, бехаш пору мерезанд дар зимистон. хулоси гап, ҳамидорони азиз, яке аз себҳои беҳтарин ин ана ҳамин себ мебошад. ман аз ин себ худо хоҳад бурда як модарашро пайванд кунам дар боғам. бинед, чӣ хел беҳтарин себҳо. ҳамидорони азиз, мана бинед, симеренка намешавад, дар инҷо кам об мешавад, лекин ин себ беҳтарин себ шудааст. сар ба гӯшт себ бастагӣ. ман инҷо дохили олуам дуромадааст. ин олуро баҳор ман омада дида будам ки пайванд карда истодагӣ будам. инҷо олуи сиёҳе ки сахт асту дарунаш мармалад бурин. инам 10 сумӣ фурӯхтанд ин олуро. вай олуи 50 дираманӣ. ҳамидорони азиз, ин як намуд себ аст. себи беҳтарин, себи нигоҳбин мешудагӣ, яъне нигоҳдорӣ мешудагӣ, дар амбор хоб мерафтагӣ. бинед, ҳамидорони азиз, мана ин деҳқони Акаи Рустами мо асалпарвар буданд ку, Рустами асалпарвар. себояш калон калон, ҳоли напухтааст. ин ҳоли 2 моҳ пас мепазад, сентябр мепазад. ҳамидорони азиз, аз ин себ ҳам кунед агар бисёр бозоргузар ва дар сардхона нигоҳубинӣ хуб мешавад, нигоҳдорӣ хуб мешавад. ана дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбони ҳар яке шумо бошад. ҳамҷашро нишон диҳам, калон калонашро бад наворо ба охир расонад. ана фаромӯш накунед дар гурӯҳ обура шавед, яъне подписатсия шавед, лайкҳо монед, комментарияҳо нависед.